хонахар ва виднежителсагир. Сабукии дигар дар раванди гирифтани шаҳрвандии Русия. Интизор меравад ки тартиботи нав аз соли оянда амалӣ шавад. Ба гуфтаи масъулини Русия, ин иқдом боиси ҷалби бештари сармоя ба кишвар мешавад. Русия ба шаҳрвандони хориҷие ки аз кишвар манзил мехаранд ВНЖ ё иҷозатномаи истиқоматӣ дода нест. Дар ин бора рӯзномаи «Известия» гузориш медиҳад. Бинобар иттилои манбаъ, лоиҳаи қонунии вижаро вазорати иқтисоди кишвар омода кардааст. мувофиқи он ба қонун дар бораи мавқеи ҳуқуқии шаҳрвандии хориҷӣ иловаҳо пешниҳод гардидааст. ба қавли масъули вазорат, ин иқдом дар ҷалби сармояи хориҷӣ ба кишвар муҳим аст. ҷузъиёти ин пешниҳод феълан баррасӣ мешаванд. муаллифони лоиҳа бояд ҳангоми пешниҳоди он ҳаҷми сармояи шаҳрвандии хориҷиро ба назар бигиранд. дар ҳамин ҳол ин тартиботи нав метавонад аз соли оянда амалӣ шавад. аммо дар вазорати иқтисодӣ таъкид карданд ки пас аз қабули қонуни мазкур талабот ба шаҳрвандии Русия аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ зиёд намешавад. лекин дар навбати худ имконияти истиқомати доимиро сармоягузорони хориҷӣ аз даст нахоҳанд дод.